тамошобинони азиз, Шаҳрибону Абдулло ҳастам, иштирокчи лоиҳа озмуни Зебосанам 2019 аз шаҳри Турсунзода. Инҷо мо айни ҳол бо духтарон қарор дорем дар меҳмонии тарроҳи шинохтаи тоҷик Нафиса Имрановна. Айни ҳол мо бо духтарон шинос шудаем ва якҷоя либос интихоб намуда истодем. Фарангез аз шаҳри Хоҷанд, Эдимо аз шаҳри Ҳисор, Навраста аз ноҳияи Варзо, Азиза аз шаҳри Ваҳдат, Бархиямоҳ аз шаҳри Бохтар, Сабрина аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон. Айни ҳол мо бо духтарон либоси интихоб намуда истодаем ва баъд аз он меравем ба назди Шабнами Абдулло. салом бинандаҳои азиз, чӣ хеле ки медонем айни ҳол фасли зимистон аст ва дар кӯҳҳои осмонбуси Тоҷикистон бошад, чӣ хеле ки худи шумо шоҳид ҳастед, барфҳо хобиданд. Барф бошад рамзи зебоӣ, рамзи покӣ аст ва албатта ки гулдухтарони нозанини мо низ зебо ҳастанд. Бинандаҳои азиз, ин нашри ниҳоии даври дуюми лоиҳаозмуни телевизионии Зебосанам 2019 аст ки айни ҳол манзури шумо гашта истодааст. Бо шумо ҳастам ман Шабнам Абдуллозода ва айни ҳол мо қарор дорем дар маркази шаҳри Душанбе ва мунтазири гулдухтарони нозанин ҳастем. Ассалому алайкум гулдухтарони азиз, соли нави мелодиро барои ҳар яки шумо шодбош мегӯям, чун дар арафаи соли нави мелодӣ қарор дорем ва таманниётҳои шуморо мехостам дар соли 2020 барои мардуми шарифи Тоҷикистон мефаҳмам. Шаҳрибону Абдулло ҳастам аз шаҳри Турсунзода. Аз фурсати муносиб истифода бурда тамоми мардуми шарифи Тоҷикистонро ба омади соли нави мелодӣ табрику таҳният гуфта пеш аз ҳама ба якояки онҳо хонаи пур аз нозу неъмат, хушҳолӣ ва фараҳмандиро таманно дорам. Марҳабо ай соли нав хуш омадӣ, чун ҷавони навча дар ҷӯш омадӣ, омадӣ хуш омадӣ, меҳмони мо якдаме бинво танаввул нони мо. Шакури зиёд, ин лаҳза меравем ба тамошои Душанбешаҳри азиз. Рафтем. Навраста, таманниёти шумо дар соли 2020 барои мардуми Тоҷикистон ва ҳамзамон барои наздикони худ ва мехостам фаҳмам ки дар соли нави мелодӣ аз наздикони худ кадом тӯҳфаҳоро интизор ҳастед? ман бештар аз наздикони худ хоҳони онам ки хушбахт бошанд, худашон хушбахт бошад, барои ман кифоя аст. орзуи ягонаи ман ин аст ки дар соли нави мелодӣ ман мехоҳам соҳиби шоҳҷоизаи озмуни Зебосанам гардам.
بیننده‌های عزیز، ما همراه گلوختران نازنین از دوشنبه شهر عزیز دیدن نمودیم. واقعا هم روز از روز کشور ما آباد و زیبا گشته ایستاده است و امسال برای مردم شریف تاجیکستان عید است و مردم از سال نو میلادی با یک شادی و نشاط استقبال می‌نمایند. این لحظه همراه گلوختران نازنین می‌رویم به تالار جواهرات تاج کریستال تا برای خود جواهرات انتخاب نماییم. همین طور نه؟ رفتیم. میگویند داشتن جواهرات برای هر یک بانوی تاجیک شرط و ضرور است، مخصوصا جواهرات با صفت و زیبا. اگر میخواهید جواهرات درست و با صفت را انتخاب نمایید، به تالار جواهرات تاج کریستال بیایید. بیننده‌های عزیز، ما همراه گلدختران نازنین به تالار جواهرات تاج کریستال آمدیم تا موافق با پیراهن‌های آنها جواهرات انتخاب نماییم. بیننده‌های عزیز، شهربانو و ایدیما علکای از آشیانه یکمین تالار جواهرات تاج کریستال برای خود جواهرات انتخاب نمودند. کدام نمودی جواهرات رو انتخاب نموده در این حال شهربانو؟ فکر میکنم که همان جواهرات به کرته من مناسب است. مرحمت، از متخصص خواهش میکنیم به شما کمک نمایند. جواهرات چگونه است گلدختران؟ زیبیده است یا اینکه نه؟ بله زیبیده است و حتی موافق کرته‌شون هم می‌باشد. دیمو من با فکر من که من انا این جواهراتی و بله انا همین رو انتخاب کردم. با فکر من که زیبیده همین خیلی بسیار. بله. خب بیننده‌های عزیز، ما از آشیانه یکم برای ایدیما و شهربانو جواهرات انتخاب نمودیم. این لحظه باشد میرویم با آشیانه دوم تا برای دیگر گلدختران نیز جواهرات انتخاب نماییم. دوستان عزیز، رسیدیم به آشیانه دوم تالار جواهرات تاج کریستال. مرحمت، برای خود جواهرات ها را انتخاب نمایید. دختران عزیز، بینید فرنگیز برای خود جواهرات انتخاب نموده ایستاده است و با او مصلحت دید تا کدام اندازه موافق است با کرته و برنموده فرنگیز جواهراتی ها. صبریدم، بیا اول اندیشه تو رو میفهمیم تا کدام اندازه موافق است جواهرات انتخاب کرده فرنگیز. فکر میکنم که با لباس سرخش موافق است. زیبیده است، همین طور نه؟ بله. چطوری که میگویند مشورت ادراک و هوشیاری دهد، عقلها را عقلها یاری دهد. بهترین و فکر میکنم که دوستی شما در انتخاب جواهرات به شما کمک کرده، همین طور نه؟ کدام نمودی جواهرات رو انتخاب کردید؟ مرحمت، از منیجر بانو خواهش میکنیم تا با ما کمک نمایند. چطور زیبیده است؟ من میخواهم نظر شما را به اینو بگیرم. تشکر، زیاد سلامت باشید. خب میرویم بعد گوشه دیگری تالار. من فکر کردم با کرته من اما همینش میگم. خب مرحمت، میسنجیم. خب منیجر چی فکر داره؟ بسیار زیبا است. جواهرات با کرته موافق است. زیبا است. زیاد به شما نیز تشکر میگویم که در انتخاب جواهرات با ما کمک نمودید. بیننده‌های عزیز، در کدام نشری که صبرینا در برنامه شرکت ورزیده بود، از بین دیگر اشتراکچیان فرق کننده بود و خودش نیز میخواست که فرق کننده باشد و امروز نیز در برنامه فرق کننده است. با کدام خاصیت؟ با آنکه که همه اشتراکچیان از نمود جواهراتی طلا و نقره انتخاب نمودند، صبرینا باشد میخواد از الماس برای خود جواهرات انتخاب نماید. صبرینا، کدام نمودی جواهرات را این لحظه انتخاب نمودید؟ اینمی سرخ. سنگای سرخ دارد؟ فکر میکنم که حاجت به تفسیر دادن نیست.
зеро ки ҳама дида истодаанд ки тоҷи кристалл аз ҳама интихоби бисёр дорад. сабрина ва фарангиз биёед ин лаҳза ба барқия мо кӯмак менамоем то дар интихоби ҷавоҳирот ба хатоӣ роҳ надиҳад. марҳамат, чӣ кор кардед? ба ман ҳамин ҷавоҳирот писанд омад. бисёр ҳам зебо мебошад ва ин бисёр ба ман писанд омад. ҳар як харидоре ки мехоҳанд ки вай амин ҷавоҳирот харидорӣ кунанд, онҳо метавонанд ба амин толори тоҷи кристалл биёянд ва харидорӣ намоянд. бинандаҳои азиз, қайд кардан ба маврид аст ки дар толори ҷавоҳироти тоҷи кристалл шуморо тахфиф интизор аст. бинандаҳои азиз, мо ҳамроҳи гулдухтарони нозанин аз толори ҷавоҳироти тоҷи кристалл барои худ ҷавоҳирот интихоб намудем. ин лаҳза бошад раҳсипор мегардем ба самти озмун. ҳар нафаре ки аз 25 то 31 декабр аз маркази ҷавоҳироти тоҷи кристалл ба маблағи зиёда аз 199 сомонӣ маснуот харидорӣ менамояд, соҳиби занҷира ва овезаи нуқрагин мегардад ва ҳар нафаре ки зиёда аз 1999 сомонӣ маснуот харидорӣ менамояд, соҳиби занҷира ва овезаи тиллогин мегардад. ҳар як бону сазовори шоҳбону будан аст. тоҷи кристалл, шукӯҳи дастрас. салом тамошобинони азиз, ин аст шоу-озмуни телевизионии зебосанам 2019 ва ман ровии доимии ин барнома Муборис Усмонов бо шумо ҳастам. тамошобинони азиз, мо тақрибан 7 моҳ бо ҳам будем. иштирокчиёни мо аз ҳамаи минтақаҳои Тоҷикистон бениҳоят зиёд буданд ва имрӯз, тамошобинони азиз, марҳилаи дуюм аст ва нашри ҷамъбастии ин марҳила мебошад. дар марҳилаи якум чӣ хеле ки шумо будед, мо дар ҳамаи минтақаҳои Тоҷикистон қариб ки будем ва кӯшиш намудем ки ҳамроҳи аъзои ҳакамон иштирокчиёни беҳтаринро ба даври дуюм гузаронем. ва айни замон чӣ хеле ки ҳар яке шумо дидед, ҳам дар шабакаҳои телевизионӣ ва ҳам дар сомонаи YouTube, мо марҳилаи дуюмро оғоз намудем ва имрӯз бошад мо марҳилаи дуюмро дар якҷоягӣ ҷамъбаст мекунем. ва фикр мекунам ки имрӯза нашри барномаи мо бояд ки дар ҳақиқатам шавқовар шавад, зеро ки аз мобайни иштирокчиёни марҳилаи дуюм ба марҳилаи асосӣ, марҳилаи финалии шоу-озмуни бошукӯҳтарин. имрӯз иштирокчиёни мо, гурӯҳи навбатии мо, гурӯҳи ҳафтум мебошад дар марҳилаи дуюм ва мо худи ҳозир онҳоро ба ин саҳна даъват месозем. пеш аз оне ки ман иштирокчиёнро даъват созам ва аъзои ҳакамонро барои тамошобинони мо муаррифӣ кунам, худи ҳозир махсусан барои болидахотирии шумо, барои ҳусни оғоз бахшидани имрӯза барнома, таронаи зебо дар иҷрои сароандаи шинохта Хуҷаста Мирзовалӣ. қарсакҳои шумо истиқбол мегиред. لبریز سازیم بیا یارم بیا که در انتظارم بیا جام دل ها را لبریز سازیم بیا یارم بیا که در انتظارم
الو جانم چه ارمانی چه هوایی چه سودایی دل هیچ کس نمیسوزد بری ماه الو جانم چه ارمانی چه هوایی چه سودایی دل هیچ کس نمیسوزد بری ماه شبها بدیدم الو جانم چه ارمانی چه هوایی چه سودایی دل هیچ کس نمیسوزد بری ماه الو جانم چه ارمانی چه هوایی چه سودایی دل هیچ کس نمیسوزد بری ماه نمیسوزد بری ماه الو جانم چه ارمانی چه هوایی چه سودایی دل هیچ کس نمیسوزد بری ماه هر نفری که از 25 تا 31 دکبر از مرکز جواهرات تاج کریستال با مبلغ زیاده از 199 سامانی مصنوعات خریداری می نماید صاحب زنجیره و آویزه نقرگین می گردد و هر نفری که زیاده از 1999 سامانی مصنوعات خریداری می نماید صاحب زنجیره و آویزه طلاگین می گردد. هر یک بانو سزاوار شاه بانو بودن است. تاج کریستال، شکوی دسترس. هر یکی شما را با سالی نوی میلادی تبریک میکنیم. برای هر یکی شما خوشنودی، سعادتمندی و خانوادگی را آرزومند هستیم. تشکیل کننده و سرپرستی شوازمانی تلویزیونی زیبا سنم شرکت وطنی تاج کریستال می باشد. اعضای کمانی ما نیز من فکر میکنم که واقعا امروز تبی سال نوی دارند و وقتی که تبی سال نوی است میگن که عموما اشتراکچیان را باید که خفا نکنی، باید که امروز 7 نفر گذارد زیرا که سال نو است. اما ولی لیکن هست. قرصک‌هایشان برای اعضای اکمانی دائمی ما دلخواه ناظر شو، کارمند سایه تلویزیون و رادیو و یکی از داوران اساسی که از چی میگن از زمان دوره های اولی زیبا سنم هستم. باید قرصک‌ها رو بلندتر. تشکر زیاد. اعضای اکمانی دائمی دیگری ما نفری واقعا هم خوش سلیقه، سراینده بیامتا و دوستانی عزیز. یگانه نفری که در تاجیکستان میتونن شما در کتفایشان الان پیانینو رو بینید. این در فخرالدین ملک قرصک‌های شما. تشکر زیاد میگیم. و نفر نوبتی من اویدی مخابات ها و اویدی کامنتاری و اویدی و یا گفتیم این نفری که فکر میکنم اگر برنامه زیبا سنم گیم و بعداً موپایکر گیم این هر دوشون قریب که یک چیز است. موپایکر یاروا هنرمند تئاتر و کینو. اعضای حکمانی نوبتی ما واقعا هم اعضای حکمانی نقطه سنج می باشند. این نفر باشند یکی از کارگردان های شناخته تاجیک سارا مظفرشویeva. قرصک‌های شما.
акнун фурсати он омадааст ки мо иштирокчиёнро бо навбат ба ин саҳна даъват кунем. иштирокчиёни мо аз ҳар гуна минтақаҳои тоҷикистон мебошанд. имрӯз хуҷанд, шаҳри душанбе, турсунзода, варзо, бохтар, ваҳдат ва ҳисор мебошанд. иштирокчии навбатии мо таҳти рақами 1 дар марҳилаи дуюм гурӯҳи ҳафтум Зуҳурова Сабрина Зуҳуровна, шаҳри Душанбе, истиқбол мегирем. ба аслу насл як шоҳ духтаре аз молики шоҳнонам. ҷолал ҷою макон аст дар Бадахшонам. Ассалому алайкум муҳтарам доварон ва кулли тамошобинони азиз. Зуҳурова Сабрина ҳастам аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон. Чӣ хеле ки ба ҳамаи мо ва шумо маълум аст, вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон яке аз қадимтарин вилоятҳои тоҷикнишини Кӯҳистони Ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор меравад. мардуми ин вилоят бо ду забон, яъне забони тоҷикӣ ва забони помирӣ шуғнонӣ ҳарф мезананд. чӣ хеле ки муҳтарам ҷаноби олӣ пешвои миллат асосгузори сулҳу ваҳдат қайд карданд, вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон дарвозаи тиллоии Тоҷикистон хоҳад шуд. ва дар ҳақиқат ҳам ин вилоят бо сарватҳои бои табиии худ дар кулли ҷаҳон машҳур аст ва бо қуллаҳои баландтарини он вилояти Мухтори Кӯҳистонро Бадахшонро боми ҷаҳонӣ мегӯянд. ташаккури зиёд ба диққататон. истиқбол мегирем аъзои акамон, тамошобинони гироми қадр. иштирокчии таҳти рақами 2 Каримова Навраста Озод. ба ҳар ки дӯстдори ватан аст салом салом. ба ҳар ки бобӯи ватан аст салом салом. дар арафаи 28-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорем. ба ҳамаи мо шумо маълум аст ки истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон соли 1991 ба даст омад ва баробари ба даст омадани истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар як гӯшае аз кӯҳистонии диёр як минтақаи зебоманзаре низ аз нав иҳьё шуд ва он минтақа ҳам минтақае нест ҷуз ноҳияи Варзоб. ноҳияи Варзоб вожаи суғдӣ буда. Варз баландӣ ва об мояи шаффоф мебошад. ноҳияи Варзоб дар баландии 2000 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир буда. масоҳати кулли ноҳия 1656 километри квадратиро дар бар мегирад. дар ноҳия 64 муассиса фаъолият намуда, дорои 6 ҷамоа, 1 шаҳрак ва мавзеъҳои гуногуни сайёҳӣ мебошад. бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ноҳияи Варзоб аз 28 августи соли 1999 сол инҷониб ҳамчун минтақаи истироҳатӣ, табобатӣ ва туризм эълон гардид. дар ноҳия Аллоҳ як мӯъҷизае офаридааст ки агар онро Маликаи Варзоб ҳам гӯем хато намекунем
و آن ملکه ورزاب این دریای آن است که 71 کیلومتر درازی داشته و دریای کافرنیهان می‌ریزد. در ناحیه اینچنین گرم چشمه های موجودند که نه تنها دقت تاجیک و تاجیکستانیان بلکه دقت دولت های خارجی را نیز به خود جلب نمودند و این گرم چشمه خواجه آبی گرم می باشد. گرم چشمه خواجه آبی گرم در بلندی 1860 1900 متر از سطح بحر جایگیر بوده. در آن 2 دریاچه موجود است و از آن 2 دریاچه 20 چشمه های جارو شونده موجودند. موضع زیبای دیگری ناحیه ورزاب این دریای سیوم می باشد. دریای سیوم در دامنه‌کوه زیدی جایگیر است و وقتی که کس از دریای سیوم آب نوش جان می کند چنان زبانی کس به لرزه می آید که انسان خود را در عالم موفقیت ها حس می کند. من شما را به ناحیه ورزاب دهه بیغر دعوت می نمایم، زیرا ناحیه ورزاب مکان آرزوهاست. وقتی که کس به ناحیه ورزاب وارد می شوی چنان شمالک های آن به دماغ کس وارد می گردد که انسان خود را چنان خرسند حس می کند که آن حس را به زبان بیان کردن ناممکن است. ورزاب ما دلنشین است و بکن، خواهی که شوی شیدا بیا به ورزاب ما. تشکر زیاد. اشتراکچی навбати мо таҳти рақами 3 Мурчаева Барқиямо мебошанд. با عرض احترام و صمیمیت به اندازه همه شمایان را خوش آمدید میگویم. شهر باختر یکی از مرکزی ماموری ولایت ختلان به شمار رفته تاریخ کهن دارد. سال 1221 شهر باختر از طرف مغول ها نابود کرده بشود. پس از 7 سال ویرانه های شهر باختر را باستانشناس شوروی زمال پیدا نموده، معین نموده است که همین خرابه های لیوکن خرابه های شهر باختری امروزه می باشد. 11 آگوست سال 1937 نام شهر لیوکن به شهر قرانتپه عوض کرده می شود. شهر قرانتپه در یک مدت هم و شهر بود و هم ولایت بود. در نتیجه متحد شدن دو ولایت قرانتپه و ولایت کلاب، ولایت ختلان تأسیس می‌یابد که مرکز ماموری آن شهر قرانتپه اعلان می‌گردد. 20 ژانویه سال 2018 نام شهر قرانتپه به نام شهر باختر عوض کرده می‌شود. شهر باختر در بلندی 428 متر از سطح بر جایگیر می‌باشد. اهالی این شهر 110,000 نفر را تشکیل می‌دهد. بعد به دست آوردن استقلالیت دولتی در حدود شهر از جهت اقتصادی، سیاسی و فرهنگی تغییرات های کلی به میان آمده. شهر باختر در یک مدت کوتاه سیمای خود را عوض نموده. بناهای بلندآشیانه‌ای زمانوی در این مرکزی شهر قامت افروختند. در مرکز شهر پیکره اسماعیلی سامانی، جلالدین رومی، عبدالله رودکی جایگیر می‌باشد. یکی از موضع‌های تاریخی این قلعه قرآن به حساب می‌رود که متعلق به زمان کوشانیان می‌باشد. در مرکز شهر باختر و آثارخانه ولایتی به نام اوستا، آثارخانه شهری به نام بیبی خانم و کتابخانه ولایتی به نام شمس‌الدین شاهین جایگیر می‌باشد که همه ساله سیاحان زیاد از این موضع‌ها دیدن می‌نمایند. همه شمایان را به این مکان دعوت می‌نمایم. نکته نماند پیش از همه از فرصت مناسب استفاده نموده همه شمایان را به سال نو میلادی تبریک می‌نمایم. اشتراکچی навбати мо аз шаҳри Турсунзода Абдуллоева шаҳри Бону мебошанд. истиқбол мегирем.
میان کوههای قرطا آفتاب بالا می شود. رسم و رسم ملت تاجیک از سلام و از علیک سر می شود. السلام علیکم داوران و تماشابینان عزیز لایحه آزمونی زیبا صنم 2019. شهریبانو عبدالله هستم از شهر ترسونزاده دهه قرطاق. شهر ترسونزاده یکی از شهرهای صنعتی در مقیاس جمهوری شناخته شده است. چطوری که به همگان معلوم است شهر ترسونزاده با داشتن کارخانه آلومینی تاجیک در مقیاس آسیای مرکزی موقع سزاوار را صاحب گشته است. یکی از موضع‌های سیاحی که دقت سیاحان خارجی را به خود جلب کرده است این دهه قرطاق باستانی می باشد. قرطاق باستانی تاریخ طولانی داشته 10-15 هزار سال پیش از عصر یونان و باختر وجود داشت. چطوری که به همگان معلوم است دهه قرطاق یکی از دهه‌های خوشمنظره و خوش آب و هوا به شمار می رود. در دهه مذکور شاعران و عالمان و ادبیات‌شناسان زیاد زندگی کردند، از جمله استاد میرزا ترسونزاده، حمید عابدی، مصطفی شرقی، ناصرجان معصومی که این شاعران نام قرطاق باستانی را در عرصه بین المللی معرفی نمودند. همه روزه سیاحان زیادی از این دهه خوشمنظره و خوش آب و هوا دیدن می نمایند. یکی از موضع‌های سیاحی که دقت خارجیان را زیادتر به خود جلب نموده است این آثارخانه استاد میرزا ترسونزاده است. در مقیاس جمهوری آثارخانه مذکور جای 16 را اشغال نموده است و هر روزه سیاحان زیادی از این آثارخانه دیدن می نمایند. از بین دهه مذکور یک دریای پرجوش و خروش می گذرد که وقتی که شخص به دهه مذکور وارد می گردد از دیدن این دریاچه شوخ خیلی به وجد می آید. از اول تا کنون مردم قرطاق با هنرمندی خود در مقیاس جهان شهرت پیدا کردند. در دهه قرطاق 200 نمود هنرهای گلدوزی، زردوزی، چکندوزی معلوم و مشهور است. مردم قرطاق از ازل تا کنون به گلدوزی و زردوزی مشغولند و با این گلدوزی و زردوزی خود در مقیاس جهان شناخته شده‌اند. اشتراکچی نوبتی ما تحت رقمی 5 عظیمова عزیزا شهر وحدت. ассалому алайкум. Ман Азимова Азиза, донишҷӯи бахши 3 коллеҷи обори шаҳри ваҳдат мебошам. Таърихи ваҳдат таърихи зиёд дорад. Масалан, коллеҷи омори худамон 60 сол мешавад ки ин коллеҷ дар шаҳри ваҳдат арзи ҳастӣ дорад. ҷойҳои истироҳатӣ ҳам зиёд дорад. бахши намоиши либоси миллӣ ва муаррифии минтақаи худ иштирокчии навбатии мо ин нафар бошанд. Гулматова Идимо мебошанд аз шаҳри Ҳисор. салом эй доварони арҷумандам, салом эй дӯстони аҳли пандам. дар ин маҳфил чароғи зинда бошед, ҳамеша оқилу фархунда бошед. ман Гулматова Идимо, донишҷӯи курси якуми коллеҷи омӯзгари шаҳри Ҳисор мебошам. тавре ки медонем, Ҳисори Шодмон мулки бостонӣ буда, аҳолияш орённажод аст. номи он дар паҳнои дурдарози таърихӣ бо унвони Шодмон, мулки Ҳисор ва водии Ҳисор маълум мебошад. дуруст аст ки ин се вилоят бо ҳамдигар алоқаи зичи ногузастанӣ дошта, яъне ки чағониён, аҳорун ва шумон
мебошанд ки инҳоро дар бар мегирад. Маданияти ҳисёр маданияти мезилов мебошад ки ба ҳазораи шашум соли дуюми пеш аз милод сар шудааст ва дар баъзе ҷойҳо то ба ҳазораи дуюми пеш аз милод давом мекунад. ташаккури зиёд. ин буд маълумоти хурдакак дар бораи ҳисёрамон. иштирокчии навбатии мо таҳти рақами 7 аз шаҳри хуҷанд вилояти сухт ҷураева фарангиз мебошанд. истиқбол мегирем. ассалому алайкум ба ҳамаи меҳмонони муҳтарам ва доварони гиромиқадр. Ман Ҷураева Фарангиз аз шаҳри Хуҷанди Бостонӣ омадам. Хуҷанд ин шаҳрест ки дар домонаш моро мепарварад, моро водор месозад. барои ободиву нашъу навояш заҳмат кашиму кӯшишҳо ба ҳарҷ диҳем. зеро Хуҷанд яке аз шаҳрҳои қадимтарин, ободтарин ва зеботарини ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. дар замонҳои қадим роҳи савдои Хитой ва Эрону Аврупо аз болои ин шаҳр буд. як тарафи шаҳри Хуҷандро Сирдарё ба шакли моҳи нав пешонида гирифтааст. ана ҳамин ҳолати табиӣ аз замонҳои қадим Хуҷандро яке аз шаҳрҳои ободтарини Осиёи Миёна гирифта буд. фарзандони фарзонаву обрӯйманди Хуҷанд амсоли Абумаҳмуди Хуҷандӣ бо таҳқиқоту пурарзиши, шоири бузург Хоҷа Камоли Хуҷандӣ бо асарҳои безавол, Маҳастии Хуҷандӣ бо шеърҳои дилпазир ва албатта Шайх Маслиҳатдин бо маколу манзалат Хуҷандро обрӯи бузургӣ ба ҷаҳониён гирифта буд. ташаккур ба диққаттон. ман ташаккур мегӯям барои иштирокчиёни мо бо ҳамин бахши навбатии мо ки ном дорад ҳозир ҷавоби ба итмом мерасад ва дар ин бахш аз ҳама нафари пешсаф иштирокчии мо Зуҳур ва Сабрина мебошанд. қарсакҳои шумо. ҳар нафаре ки аз 25 то 31 декабр аз маркази ҷавоҳироти Тоҷи Кристалл ба маблағи зиёда аз 199 сомонӣ маснуот харидорӣ менамояд, соҳиби занҷира ва овизаи нуқрагин мегардад ва ҳар нафаре ки зиёда аз 1999 сомонӣ маснуот харидорӣ менамояд, соҳиби занҷира ва овизаи тиллогин мегардад. ҳар як бону сазовори шоҳбону будан аст. Тоҷи Кристалл, шукӯҳи дастрас. бахши дуюми мо ин бахши ҳозирҷавобӣ мебошад. омодагиатон чӣ гуна аст имрӯз? нақс? хуб. саволҳо пайвастагӣ доранд бо география, ҷуғрофия, саволҳои мантиқӣ ҳастанд, саволҳои одди таърих, адабиёт, забон, ҳатто чистонҳо ҳам ҳастанд. барои ҳамин пеш аз ҳама аз ҳар як шумо ман хоҳиш мекунам ки бо диққат бошед, зеро ки ҳар як ҷавоби шумо барои шумо имконият медиҳад барои гузаштан ба даври асосӣ. саволи якумини мо саволи бениҳоят осон аст. нигоҳ кунед, бо диққат гӯш кунед. агар шумо дирӯз 20 дона себ дошта бошеду имрӯз, яъне ки ҳамун шумораи себҳои шумо 10% кам шавад, имрӯз чанд дона себ доред? марҳамат, шаҳри Боно Абдулло. саволи осон буд. 20% себ доштем, агар 10%аш кам шавад, 10% дигар боқӣ мемонад. нодуруст. ташаккури зиёд. биёд имкониятро ба Барқиямо Муршаева медиҳем. 90%. аҳсан, нодуруст. марҳамат, Сабрина. 18 себ. дуруст. 18 дона мемонад вақте ки 10% кам мешавад аз 20 дона. дарозтарин дарёи дунё 7194 километр аст. гӯед ки номи ин дарё чист? сараввал ки даст бардоштанд? Сабрина, марҳамат. ба фикри ман Амазонка.
ба фикри шумо дуруст аст. Қарсакҳои шумо бисёр хуб. Сабрина Ҳасан, аллакай ду тангаи тиллоӣ доред. Мегузарем ба саволҳои душвор. бори аввал дар дунё маҳз дар зодгоҳи президенти ҳамонвақтаи Федератсиони байналмилалии шоҳмот дарси шоҳмотро дар мактабҳо ҷорӣ карданд. Он дар куҷо буд? Маромад балангӯяк. ҳиндустон бошад, барои чӣ ки аввалин маротиба шатранҷ дар ҳиндустон пайдо шуда. як ҷо аст бо ҳарфи қ оғоз мешавад. Қазоқистон? Не. Қирғизистон? Маромад ҷои худро ишғол кардем, имкониятро ба дигар метем. Бо қ сар мешавад, бо я тамом мешавад. Намедонед? манам боз кӯмак мекунам. қал давомаш чи аст? ҷавоб дода наметавонед. ман худам гӯям ин қалмиқи аст. дӯстони азиз, як қарсак. ташаккури зиёд мекунам. афшана дар наздикии бухоро зодгоҳи кадоме аз олимони мутафаккирони бузурги тоҷику форс аст? маромад. абуалӣ ибн сино бошад. дуруст! афшана дар наздикии бухоро зодгоҳи олим ва мутафаккири бузурги тоҷику форс абуалӣ ибни сино мебошад. қарсакҳои шумо барои Бархия Момурчаева. давом медиҳем. нигоҳ кунед, бо диққат гӯш кунед. ин ба зодгоҳ яке аз иштирокчиёни мо пайвастагӣ дорад. ин нафар ҳатто дар аввал дар бораи ин чиз ҳарф зада буданд. он минтақа дар кишвари мо ҳоло шаҳре аст. қаблан Шумон ном доштааст. ин ҳоло кадом шаҳр аст? маромад навраста Каримова аввалин шуда даст бардошта. Ҳисор. дуруст. қарсакҳои шумо. саволи навбатӣ бениҳоят саволи душвор аст. бо диққат гӯш кунед. он калима ба маънии ёвар ё ёрдамчӣ аст. дар фаъолияти омӯзгорӣ ҳам ӯ ёвар аст, дар лаборатория ҳам ёвари профессор ё доцент аст, дар беморхона ҳам онҳо ҳастанд ва ёвари духтур мегӯянд, дар режиссёрҳо ҳам доранд. ҳоло ҳамин гуна ёвар чӣ ном дорад? ин ёвар бо забони бо термин гӯем агар. маромад Сабрина. ассистент. дуруст! қарсакҳои шумо дар ҳақиқатам. саволи навбатӣ. номи ягон сайёраро гӯед ки дар он ҷо одамон зиндагӣ мекунанд. маромад Фарангиз, имконият медиҳем. замин. дуруст, мо дар замин зиндагӣ мекунем. осон. аҳсан, як тангаи тиллоӣ барои Фарангиз Ҷураева. бисёр хуб, давом метиҳем. ӯ дар осори ғайри ҳақиқии худ бо тахаллуси навоӣ ва дар ашъори тоҷикияш бо тахаллуси фонӣ шеъру асарҳо иҷод кардааст. чӣ ном дошт ӯ? шаҳрибонуи Абдулло. маромад. алишер навоӣ. дуруст! қарсакҳои шумо. аҳсан, аҳсан. саволи навбатии мо. номи он системаи ҷустуҷӯии маълумот дар интернет аз як калимаест дар математика истифода мешавад. он иборат аст аз 1 то 1 ва 100 то 0. чӣ ном дорад он системаи ҷустуҷӯ? маромад Сабрина Зуҳурова. Google. дуруст! саволи навбатӣ. ин саволам бисёр шавқовар аст. моҳтоб аз маҳтоб чӣ фарқ дорад? маромад Навраста. кӯшиш кунед тезтар даст бардоред. ман хоҳиш мекунам. моҳтоб, маҳтоб. фарқ мекунанд ё ин ки намекунанд? дар ҳақиқат ин ҳар дуяшон як чизанд, лекин ба як ҳарф фарқ мекунанд. дар якум о, дар дуюм а. бо диққат, шумо қариб ки дуруст ҷавоб додед. нигоҳ кунед, ман мегам моҳтоб аз маҳтоб чӣ фарқ дорад? фарқ надорад. дуруст, фарқ надоранд онҳо. қарсакҳояша барои Навраста Каримова. бисёр хуб. давом метиҳем. ду ҷирми бо нури осмониро номбар кунед ки аз замин метобанд. маромад Шаҳрибону Абдулло. офтоб ва моҳтоб. дуруст. аҳсан. давом метиҳем. саволи навбатӣ. хироҷ як намуди андозе буд ки онро барои истифодаи он чиз меситонданд. барои истифодаи чӣ? Сабрина. маромад. замин. дуруст. осон. ман аслан мегӯям барои Сабрина бисёр фаъол ҳастанд. бисёр хуб. давом метиҳем. саволи навбатӣ. нурӣ ин поруест ки барои баланд бардоштани ҳосилнокии замин истифода мешавад. нурӣ ду хел мешавад. шумо гӯед ки кадом намуд мешаванд? нуриҳои чӣ мегӯянд? мегӯянд ку дар нуриҳои. маромад Шаҳрибону. нуриҳои офтобӣ. Навраста. маромад.
нуриҳои маданӣ, дуруст ва нуриҳои ғайримаданӣ, наздик шудед. Маданиаш дуруст аст, ман барои мегӯям. Агар як нафари дигар пайдо шуд гӯяд ки органикӣ, дуруст! Нуриҳои органикӣ ва маъданӣ онҳоро мегӯянд. Табибон ва ҷарроҳону ҳамшираҳои шавқат бояд он чизро надошта бошанд. Зеро ҳамон ҷое ки он чиз қарор мегирад, метавонад тамиз нашавад, яъне тоза кардан нашавад ва боиси ангезиши кадом маризӣ шавад. Чиро бояд онҳо надошта бошанд? Марамад, Навраста Каримова, марамад. ин барои ҳар як шумо ҳам дахл дорад. Шояд баъзе вақт дар хона ягон ҳолат мешавад, масалан ягон кас ягон ҷояшро бурид. ифлосӣ бошад. Дуруст аст. Мо гуфтаистем, он чизе ки ҳаст, бояд онҳо ҳатман онро гиранд ки ифлосӣ дар ҳамон чиз шуда метавонад ки беморро метавонад ки марамад. Фарангиз Ҷураева имконият барои шумо. ба фикри ман микроб. Микроб дуруст аст. Як чизро фикр кунед. Ман бори дигар барои шумо. Микроб дуруст аст, аммо не, дар чӣ метавонад ки микроб ҷойгир шавад? Медонед ё ин ки не? Биёед барои азиза имконият дем. Бисёр баъдан тарин баша. Дуруст! Ангуштарин аст ки ва дар вақти нигоҳ кунед ҷарроҳӣ кардан ҳатман онро бояд духтур гирад. давом медиҳем. Саволи навбатӣ. Ҳамаи исмҳо ба ду гурӯҳи калон тақсим мешаванд. Кадом гурӯҳ аст он ду гурӯҳ? Марамад Сабрина? исми ҷондор ва беҷон. Дуруст. Давом медиҳем. Дар кадом материк ё қитъа умуман дарё нест? Марамад Сабрина? Я аз аввалин шуда боз даст бардошта. ба фикри ман дар Антарктида. Дуруст! Ман ташаккур мегӯям барои иштирокчиёни мо. Бо ҳамин бахши навбатии мо ки ном дорад ҳозир ҷавоби ба итмом мерасад ва дар ин бахш аз ҳама нафари пешсаф иштирокчии мо Зуҳур ва Сабрина мебошанд. Қарсакҳо шумо! акнун бахши навбатии мо ин бахши дузандагӣ мебошад. Худи ҳозир тарроҳи касби мо Мерангез Шарифова барои шумо як намуди ороиш додани гиребонро бо сангҳои қиматбаҳо нишон медиҳанд. Дар давоми 10 дақиқа баъд аз оне ки Мерангез иҷро карданд, шумо низ ҳатман кӯшиш кунед ки ороиши шумо ба ороише ки Мерангез Шарифова карданд монанд бошад. Инак вақт рафт, бо диққат нигоҳ кунед.
тамошобинони азиз, чӣ хеле ки мо дидем барои тарои касби мо Мерангез Шарифова 5 дақиқа кифоя буд то ин ки гиребони куртаро ороиш диҳам бо сангҳои қиматбаҳо. Акнун барои иштирокчиён мебошад мо иловатан 10 дақиқа вақт медиҳем то ин ки онҳо хуб ва пеш аз ҳама зебо гиребони куртаро ороиш диҳанд. Инак иштирокчиёни гироми қадр, акнун имконият дар дасти худи шумо аст, иштирокчиёни азиз. Инак вақти мо ҳам ҳаст 10 дақиқа. барои ҳар як шумо муваффақият хонастем. 1, 2, 3 рафтем.
иштирокчиёни гиромии қадр, вақте ки барои шумо ҷудо шуда буд ба итмом расид. Ман аз ҳар як шумо хоҳиш мекунам ки лавозимотҳоро барои роҷ додан ба як тараф гузоред. Ман хоҳиш мекунам. Стоп. Ташаккури зиёд. хуш, чӣ хеле ки мо дидем аллакай баъзе иштирокчиёни мо аз ӯҳдаи ин кор баромаданд, баъзешон не, аммо мутаассифона ман худи ҳозир ба гузорӣ карда наметавонам. аъзои акамон низ ва танҳо меҳрангез шумо метавонед ки ба гузорӣ кунед ва бигӯед ки то кадом андоза аз ӯҳдаи ин кор иштирокчиёни мо баромаданд ва ки соҳиби чанд тангаи тиллоӣ мегардад. марҳамат. аз ӯҳдаи кор духтарҳо хеле хуб баромаданд. соҳиби 5 тангаи тилло идимо гулматова мешаванд, чунки аввалин шуда тамом карданд. ҳам чӣ хеле ки ман кардам нишондам то охир ба анҷом расондагии одам ин идимо мебошад. соҳиби 4 тангаи тилло ин кас барқиямо мурчаева мешаванд, то охир нарасонданд, аммо хело ҳам корашон тоза. соҳиби 3 тангаи тилло сабрина зуҳурова мешаванд. каме хатогиҳо вуҷуд дорад барои ҳамин. соҳиби 2 тангаи тилло шаҳрибонуи абдулло. соҳиби 1 тангаи тилло ин касам бошанд азиза азимова. ба охир расонданд, аммо каме ширешро ба рӯи сангҳои қиматбаҳо олониданд. мо ташаккур мегӯем барои шумо, барои кӯмак. як қарсаки баланд барои тарои касби мо Мерангез Шарипова. ва чӣ хеле ки худи ҳозир шумо дидед дар ин бахши мо аз ҳама пешсаф иштирокчии мо аз шаҳри Ҳисор Гулматова идимо мебошанд. як қарсаки баланд. ҳар нафаре ки аз 25 то 31 декабр аз маркази ҷавоҳироти тоҷи кристалл ба маблағи зиёда аз 199 сомонӣ маснуот харидорӣ менамояд, соҳиби занҷира ва овезаи нуқрагин мегардад ва ҳар нафаре ки зиёда аз 1999 сомонӣ маснуот харидорӣ менамояд, соҳиби занҷира ва овезаи тиллогин мегардад. ҳар як бону сазовори шоҳбону будан аст. тоҷи кристалл, шукӯҳи дастрас. тамошобинони азиз, бахши навбатии мо бахши пазандагӣ мебошад. ошпази касбии мо чун ҳар вақта Анваров Равшан аллакай омода ҳастанд ва имрӯз тамошобинони азиз ки мо қарор дорем ва то омади соли нави 2020 ки соли муш мебошад, рӯзҳои ангушшумор мондааст. Анваров Равшан тасмим гирифтанд ки хӯриши махсуси соли навиро омода кунанд ки дар ин хӯриш онҳо мехоҳанд ки арчаи зебои соли навиро инъикос кунанд, ҳамзамон худи мушро ва навиштаҷоти соли 2020. марҳамат иштирокчиёни гиромии қадр, ман аз ҳар як шумо хоҳиш мекунам ки бо диққат ба тарзи омода кардани хӯришро аз тарафи Анваров Равшан нигоҳ кунед ва баъдан барои шумо низ вақт дода мешавад то ин ки шумо мисли Анваров Равшан ин хӯриши махсуси соли навиро омода кунед. рафтем.
ташаккури зиёд мегӯем. Назои акамон марамат иштирокчиёни мо бояд ки анаминтар омода созанд. Чӣ хеле ки дида истодаед мана. Иштирокчиёни азиз, шумо бо диққат нигоҳ кунед. фикр мекунам алкай дидед 10 дақиқа вақт ба фикри мо кифоя аст барои иштирокчиёни мо. Инак 1 2 3 рафтем. Ташаккури зиёд мегӯем барои иштирокчиёни мо. 10 дақиқа вақт ба итмом расид. Якумин шуда хӯришро омода карда буданд. Сабрина Зуҳур ва як қарсак мезанем. Бисёр хуб. Аммо ман намедонам ки то кадом андоза ин хӯриш ба талаботи ошпази касбии мо Анваров Равшан ҷавобгӯ аст ё ин ки не. Аммо ман худи ҳозир мехоҳам ки барои богузорӣ, барои кӯмак кардан ба ин санамо Мопайкар Ёрованро даъват кунем. Маромад, қарсакҳои шумо. Бояд ки Мопайкар Ёрова бо ҳамроҳии Анваров Равшан дар якҷоягӣ муайян кунанд ки кӣ соҳиби чанд тангаи тиллоӣ мегардад. Мопайкар Ёрова, маромад, ман хоҳиш мекунам, як бор метавонед ки аз назар гузаронед хӯришҳои
иштирокчиёни моро. خب دخترها مهنت کردن معلوم است چون سابرینا که 10 دقیقه نگذشته در دقیقه هفتم این کارو به انجام رساند و دیگر دخترها پسان تا 10 دقیقه موندن در دقیقه های ثانیه های آخرین گویم اگر این خورش هم نیست آرایش سالی نوی است برای دسترخوان خیلی خوب تیار کردن عزیزانم از 7 پری چهره که اینجا اشتراک کردن و یعنی آرایش سالی نوی برای دسترخوان سالی نوی آماده کردن عزیزه عظیمова بهای 5 شهریبانوی عبدالله بهای 4 و دیگر اشتراکچیان متاسفانه بهای 3 تنگه طلا این هم بهای خوب است از این ناراحت نشوید سابرینا جان 13 می شود یگم کمبودی نیست بخش های آینده باز 2 بخش دیگر است رفشان جان با شما تشکر زیاد тамошобинони азиз бахши навбати мо бахше аст ки пур аз тарсу пур аз ҳарос аст ман агар иштирокчӣ мебудам умуман наздик намешудам ба ин хазанда иштирокчиёни мо имрӯз маҷбур ҳастанд ки на танҳо наздик шаванд балки аз таги ин хазанда тангаҳои тиллоиро гиранд ки дар таги он 5 тангаи тиллоӣ аст 5 сония вақт дода мешавад бояд дар давоми 5 сония шумо 5 тангаи тиллоиро гиред агар 3 то гирифтед пас 3 то 1 то гирифтед 1 то агар нахоҳед метавонед ки умуман нагиред аз ин бахш шумо соҳиби ягон танга намегардед омода ҳастед 1 2 3 вақт рафт аҳсан ташаккури зиёд мегӯем барои сабрина зуҳро бисёр хуб соҳиби 5 тангаи тиллоӣ гаштанд духтараки ҷасур нотарс ва камтарака гирёнчак навраста каримова инак навраста шумо омода ҳастед беҳтарин рафтем 1 2 3 вақт рафта истодааст 2 1 вақт тамом шуд ҳаст 5 тангаи тилло беҳтарин имкониятро медиҳем ба ҳуқуқшинос барқиямо мурчаева кани як моро ба ҳайрат гузоред рафтем 1 2 3 вақт рафт вақт рафт тамом аҳсан тафсаккуртон бисёр хуб давом медиҳем ва аллакай 3 иштирокчии мо аз зуда ин кор бениҳоят хуб баромаданд ва акнун навбати иштирокчии навбати мо шаҳрибонуи абдулло рафтем шаҳрбону инак давом метиҳем азиза азим ва иштирокчии навбатии мо вақт рафт бисёр хуб имкониятро ба иштирокчии навбатии мо медиҳем ин нафар бошанд идимо гулматова мебошанд қарсакҳои шумо маромад дастгирӣ мекунем инак рафтем беҳтарин аҳсан қарсакҳои шумо бисёр хуб акнун имкониятро ба иштирокчии навбатии мо фарангиз ҷураева медиҳем 1 2 3 рафтем хуш ҳаст 5 танга бисёр хуб қарсакҳои шумо ман аҳсан мегӯям барои иштирокчиёни мо шумо дар ҳақиқатам имрӯз исбот намудед ки на танҳо зебо ҳастед балки дар баробари инам ҷасур ҳастед қарсакҳои шумо барои иштирокчиёни мо беҳтарин тамошобинони азиз бахши озод иштирокчии мо сабрина зуҳурова истиқбол мегирем
тамошобинони азиз, ин гуд духтарони зебое ки шумо дар рӯи саҳна мебинед, ин моделҳое ҳастанд ки ман бо онҳо тайёрӣ мебинам ва ман аз тарафи конкурсҳои ҷаҳонӣ як моҳ пеш яъне грамотае ки официальный представитель конкурсов красоты в Таджикистане интихоб гардидам ва аз ин рӯ то моҳҳои май 2020 ман метавонам ба дигар шаҳрҳо моделҳои худро яъне дар конкурсҳои миллӣ равон намоям. Ташаккури зиёд. Ва он гӯшборҳое ки духтаро дар гӯшон доранд, яъне ман онҳоро худам тайёр намудам ва онҳо 1 дақиқаро мегиранд. Агар иҷоза шуда бошад, ман тайёр мекунам. Маромад, хамсакӯи шумо. аҳсан мегӯям ман беҳтарин. Ман хоҳиш мекунам барои аъзои акамон лозим бошад нишон диҳанд ё аллакай бовар кардед. Ташаккур Сабринаҷон, офарин. ҳоло ҳамин гуна гӯшворо муд шудааст. аҳсан, як қарсаки баланд барои Сабрина Зурова. инак қарсакҳои шумо истиқбол мегирем. иштирокчии навбатии моро Каримова Навраста, нояи Варзоб. саломи дубора ба ҳамаи шумо. мехоҳам ки аввал бо ширинӣ оғоз намоям. марҳамат, шириние ки ман бо дастони худам омода кардам. беҳтарин. махсуси шумоё. қарсакҳои шумо чӣ ном дорад ин ширинӣ? ҳамаш хонагӣ. креми дурунаш нест хонагӣ. кремои болош танҳо аз мағоза аст тамом. ҳамашу хонагӣ. бо дастони худам омода намудам. беҳтарин, як қарсаки баланд. хуш, бисёр хуб. ва чӣ тавре ки дар бахши аввал ваъда дода будам, барои акай Фахриддин, яъне устод Фахриддин, ман галстуке ба сабки худам омода сохтам. О! ин чӣ гуна аст? Кани. ин галстукест ки бо 3 то галстукчаҳои дигар оро дода шудагӣ аст. яъне сурх, сафед, сабз. парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонамон. устод Фахриддин бояд барои он ки сазовори ин галстук шаванд, филме ки дар ноҳияи Варзоб дар асри 20 шуда гузашта буд ки он ном дорад «Ман бо духтаре вохӯрдам». бояд мисраҳои шеърии онро замзама кунанд, баъд сазовори ин галстук мешавад. Ах, эта девушка меня с ума свела, разбила сердце мне, в покой взяла. Ах, эта девушка меня с ума свела, разбила сердце мне, в покой взяла. Хуш, беҳтарин. бахшида ба 17 солагӣ тоҷи кристалл ман як куртаи ҷадиде низ тарроҳӣ намудам ва мехоҳам онро ба шумо нишон диҳам. ин дизайнаш аст? бале. хуш, биёед ман кӯмак кунам. агар ба даври финалӣ гузарам, ин курта тайёр шуда меояд. ана ин курта чӣ гуна аст? ранги сиёҳ мешудааст. дар он ҷо тоҷе ки шумо кардед, ин худи рамз ё ин ки логотипи тоҷи кристалл аст. боз дар ин ҷо зе бо санам нависта шудааст ва рамзи асосии барномаи Зебу Санам 2019 дар ин ҷо ҳаст. бисёр хуб. аҳсан. дар асл ин як куртаи оддии тоҷикона мебошад ки бо гулҳои муслимии қаротегин ороиш ёфтааст. беҳтарин.
бисёр хуб. Қарсакҳо шумо Навраста Карим ва Ноя Варзоб. Иҷрокчии навбатии мо Мурчаева Барқиямо бо ширинӣ, торт, кулчақанде ки мегӯем ва хӯриш ва боз бо дигар дастовазҳо имрӯз дар бахши озоди мо иштирок мекунанд. Истиқбол мегирем иштирокчии мо Мурчаева Барқиямо. ин ариқ ба зодирӯзи шумо тааллуқ дорад. Хуш, бисёр нағз. Бисёр хуб. Happy birthday, Mr. Fakhriddin. I wish you success and happiness in your life. I bring you a cake. بسیار عالی، هم تبریک و هم یک امتیاز عالی زباندانی رو نشان دادن. این بهترین است. من امید میکنم که یک کفکوبی هم میکنید برای بله این شیرینیه درباره این شیرینی نگفتید از چی آماده شده است؟ سه تا شدر لیتا میرود، کمک ارد میرود، یک تا قایمق تمام در درونش. در کریمش باشد و یک تا سمیتانا میرود، سکشونی مالکو میرود تمام. ای بلو شکلات. بهترین. این خورش مخصوص برای مهمانانی عالی قدری که در اینجا حضور دارن، من این رو به آنها پیشنهاد مینمایم. نام ماندید برای خورش؟ نام این اناناس است. اناناس. در حقیقت هم نگاه کنید به اناناس مانند است. خوش. این خورشی که در اینجا می باشد، این رو مخصوص برای همون نفری که همین آزمون رو و پیشنهاد میکنم دست. بسیار خوب. قرصک‌ها شما برای برقیه‌ما مرچای و اشتراکچی ما آمادگی خوب دیدن. اشتراکچی نوبتی ما عبدالله و شهری بانو می باشند. این نفر نیز پخت و پز، گلدوزی و با یک تیاری خوب آمدن. باری دیگر سلام به شما داورانی ارجمند. من امروز برای شما گلدوزی قراتاقی آوردم. کمک کنم؟ مرحمت. بیایید. با دست خودم قلم کشیدم آن را دوختم. واقعا زیبا. بسیار عالی. قرصک‌های شما بسیار خوب. واقعا هم وقتی که پیش از اون که در روی متا گلدوزی کرده می شود، یک هنر دیگر است قلمزنی که این یک شخصی الوهیده این کار رو انجام میدهد. خوب است که شما از عهده هر دو کار، یعنی هم گلدوزی کردن و هم قلمزنی میبرید. اصلا اینش لقبتی برنامه صبح که خود در آنجا برندگی میکنم. صبح تلویزیون تاجیکستان؟ بله. شما برندگی میکنید در آنجا؟ بله. بهترین. یک قرصک. و من اینجا با دستان خودم برای شما فطیر آماده نمودم و آن را در دیدان با دستان خودم پختم. یک قرصکی بلند دوستان دستگیری کنید. اینش شیرینی. شیرینی است. بهترین. تشکر میگم برای شما برای اینکه مهنت کردید، زحمت کشیدید. این بسیار خوب است. اگر اجازه باشد 4 مصرع شعر قرائت کنم. مرحبا. مرحبا ای سال نو خوش آمدی. چون جوانی نوچه در جوش آمدی خوش آمدی مهمانی ما. یک دم بین و تنوع نانی ما. سیر کن بروی این زیبا دیار. هر کسی را دیده بین ما بختیار. سیر کن هر دل را شاد کن. ملک ما را دلکش و آباد کن. از فرصت مناسب استفاده برده اولا شما داورانی عزیز و کل مردم شریف تاجیکستان را با آمد سال نو میلادی تبریک و شادباش گفته به شمایان عمری دراز، صحت و سلامتی و همیشه در کارهایتان بودباری های زیان را تمنا دارم. باری دیگر خوشبخت باشه. تشکر زیاد. با این سلامت میکنیم اشتراکچی نوبتی رو. عظیم و عزیزه از شهر وحدت این نفر باشند گوشتینگیر می باشند. استقبال میگیریم. باری دیگر سلام میگم به شما. من گوشتینگ طرز آزاد مشق میکنم. پدرم نیز ورزشگر می باشد و من از پدرم آموختم این ورزش را، گوشتینگ طرز آزاد. خوش. و با مسابقه های بین ناحیه تابع مرکز و در شهر دوشنبه در زورخانه شرکت کرده و جای اول را اشغال کردم. یک قرصکی بلند. خوش. بسیار خوب. این همه‌اش مدال های شما می باشند که از مسابقه ها گرفته. سپاس می‌کنم. یک قرصکی بلند. اشتراکچی نوبتی ما گلمات و ایدیمو می باشند.
истиқбол мегирем. Ин нафар мехоҳанд ки тоқие ки худашон духтанд нишон диҳанд ва ҳамзамон кулчақанд омода карданд. хуш хеле ки дар инҷо дида истодаед, ин ҳунари дастони худам мебошад. ба фикри ман даври якум бахшбам ман тоқӣ оварда будам, дида будед. ва ин аст яке аз онҳое ки ман бо дастони худам тайёр кардам ва омодааш кардам. Бисёр хуб. Як қарсаки баланд. ва боз як кулчақанди дигаре омода кардам ки бо калимаи русӣ творожный пирог мегӯянд. Хуш, хуш. Хуш. Бисёр наз. Ман ташаккур мегӯям барои иштирокчии мо Димо Гулмат ва як қарсаки баланд сипоси бепоён. Хуш, иштирокчии навбатии мо аз шаҳри Хуҷанд Фарангиз Ҷураева мехоҳанд ки барои шумо шеър бихонам. Истиқбол мегирем, марҳамат. ман мехостам бо забони русӣ камтар шеър қироат намоям. мазмуни ин шеър дар одамигарию ва одамдӯстӣ мебошад. Сердечная доброта. Ничто не может сердце изменить, ни слава, ни почет, ни положение. Ни за какие деньги не купить нам доброты сердечной без сомнения. А что для счастья нужно иногда? Лишь чуточку сердечного внимания. Казалось бы, такая ерунда, обычное людское понимание. Благословлен будь тот, кто щедр душой, и кто людей не судит по одежке, всегда готов делиться добротой и не откажет никогда в поддержке. Протянет руку в самый трудный час, свои проблемы в этот миг забудет. И слава Богу, что живут среди нас такие замечательные люди. дар охир ман мехостам муҳтарам ҳакамонро, кормандони тоҷи кристаллро ва албатта Мубориз Усмоновро бо омадани соли нави 2020 табрику таҳният гуфта ба ҳамаи шумоён хушбахширо таманно дорам ва албатта чӣ дар дилатон чӣ орзу дошта бошед, ҷомеа амал бошад. Ташаккури зиёд мегӯем қарсакҳои шумо Фарангиз Ҷураева. ҳар нафаре ки аз 25 то 31 декабр аз маркази ҷавоҳироти тоҷи кристалл ба маблағи зиёда аз 199 сомонии маснуот харидорӣ менамояд, соҳиби занҷира ва овезаи нуқрагин мегардад. ва ҳар нафаре ки зиёда аз 1999 сомонии маснуот харидорӣ менамояд, соҳиби занҷира ва овезаи тиллогин мегардад. ҳар як бону сазовори шоҳбону будан аст. тоҷи кристалл, шукӯҳи дастрас. акнун бахши навбатии мо бахши намоиши либосҳои аврупоӣ мебошад. Сабрина Зуҳурова якумин шуда либоси аврупои худро намоиш медиҳанд.
бошед иштирокчиёни азиз, акнун фурсати он омадааст ки шумо барои худ муайян кунед ки ҷавоби акамонро, тангҳои тиллое ки акамон метавонад барои гузаштан ба давраи дигар интизор шавед ё ин ки не. Зеро ки ҳар як тангаи тиллое ки шумо доред, ман гуфтам ки як тангаи тиллоӣ иваз мешавад ба 50 сомонӣ. Худи ҳозир ман мебинам ки Сабрина 118 тангаи тилло доранд. Инам бошад тақрибан 900 сомон мешавад. Сабрина, шояд иштирок намекунед? давом метиҳем. Давом метиҳед. Беҳтарин. Як қарсаки баланд барои Сабрина. Имрӯз бисёр фаъол буданд. Навраста чӣ кор кунем? 600 сомонӣ ё ин ки рақобатро идома медиҳед? ин ҳисси ман иҷозат намедиҳад ки ман пулро гирам. зеро мо халқе нестем ки бо ҳуҷум кардани лашкар шикастро пазирем. ҳозир ҳеҷ кас барои шумо ҳуҷум карда наистодааст. Ман мегӯям, масалан барои баъзе нафарон кифоя нест, масалан ҳатто тангҳои тиллое ки азои акамон кифоя намешавад. Ман танҳо аз шумо пурсида истодам, шумо давом медиҳед ё ин ки не иштирок кардан? Ҳамин чамақа чизро пурсидам ман аз шумо. Тамом. Ташаккур. ғамгин нашавед ҳеҷ гуна. Агар нагузаштед ғамгин нашавед. Идома медиҳем. Беҳтарин як қарсак барои навраста. Барқия мо чӣ кор мекунед? Ба чӣ як бори дигар? Пеш. Баландтар. Ба пеш. Беҳтарин. Қарсакҳои шумо ҳар қадар гап тамом. Фаҳмо аллакай чӣ мешавад. Шарибону чӣ кор кунем? Нигоҳ кунед. Ин чанд сомон мешавад? Тақрибан 650 сомон мехоҳад. Лозим нест ин қадар пули кам. чӣ тавре ки аз аввали барнома гуфта будам, шиори ман ба пеш. Ба пеш аз шумо. Беҳтарин. Як қарсак. Бисёр хуб. Азиза. мумкин аст ман фикр кунам. чӣ фикр мекунед? Не 600 сомон тамом. Шояд ки ман як чизро мегӯям, иштирокчиёни азиз, барои чӣ ман пурсида истодам? Зеро ки аз мобайни 7 нафар танҳо 2 нафар мегузаранду халос. Яъне ҳамагон гузашта наметавонед. Ин чиз ғайриимкон аст. Шумо давом намедиҳед. Ман хоҳиш мекунам маблағро барои азиза азим маблағашонро биёрам 600 сомонӣ нафар даст кашидан аз иштирок. Беҳтарин. Барои чӣ не? Барои чӣ не? ин ягон ҷои вай надорад. оромо наметавонанд ки интихоб кунанд. хоҳанд иштирок мекунанд, нахоҳанд не. Идимо Гулматова, нигоҳ кунед, шумо низ метавонед ки худи ҳозир 650 сомонро гиред ва оромо наметавонед ки аз иштирок даст кашед. чӣ хеле ки худатон гуфтед, 2 нафар мегузарад. мумкин аз онҳо 2 нафаре ки мегӯяд ман дар мобайнашон набошам. мехоҳам ки давом надиҳам. Давом намедиҳанд. Боз як нафари дигар ҳаст. Беҳтарин. Ман хоҳиш мекунам. мо ташаккур мегӯем барои азиза. биёед як қарсак мезанем ҳамагон иштирокчиён. бисёр хуб. идимо Гулматова 650 сомон дигарро интизор ҳастем. баромад ин маблағҳои шумо аст. 650 сомон. ташаккур мегӯем барои иштирок. муваффақият хоҳон ҳастем барои шумо. як қарсаки баланд. сипоси бепоён. Фарангиз чӣ кор мекунем? иштирок мекунед ё ин ки не? 11 ин 550 сомон мешавад. не, ман ҷавоби ҳакимонро интизор мешавам. пул барои шумо муҳим нест. дуруст. як қарсаки баланд. биёед наздиктар биёед ин тавр ки бошад. тамошобинони азиз, муҳтарам аъзои акамон, акнун фурсати дер интизор фаро расид ва мо худи ҳозир муайян мекунем ки ба даври дуюми шоу озмуни телевизионии Зебосанам 2019 мегузарад ва ки аз пулҳои нагирифтааш пушаймон мешавад. марҳамат аъзои акамон, ман хоҳиш мекунам. имрӯз мо як вазни гаронро ба дӯш дорем. чаро ки духтаро хеле зебо буданд. духтаро ҳақиқатан ҳам зебо санам ҳастанд. аз нуқтаи назари агар критерияи озмун гирем, агар Фарангиз бо қадду қоматаш, бо чеҳрааш сазовор аст ки 5 тангаи тилло гирад. бисёр хуб. мубаракар ёр ва марҳамат.
фарангиз ҷон дар тӯли ана ҳамин вақте ки аз оғози ҳамин зебосанам сар шуда яъне озмуни даври якум ва ин озмуни даври дуюм дар озмуни якум каму беш фаъолтар будӣ ва умеди ман зиёдтар буд нисбати оне ки ту дар даври дуюмам фаъолтар мешавӣ. аммо ҳоло дар охир вақте ки бо либосҳои аврупоӣ баромадиву он роҳ гаштану он карашмаи хеле нозук хеле гӯем ҷаззоб ва он қаду басте ки ту дорӣ он ҳусну латофате ки ту дорӣ ман барояд 5 тангаи тилло медиҳам. бисёр хуб, ман фикр мекунам ки агар ду аз якамони мо ҳам 5 тангаи тилло диҳанд онҳо ин имконияти хуб мешавад шояд ки ба даври дигар ҳам гузаред шумо. медонед ҳаёт худаш як дарёи пуртуғёни зудгузар аст. ман ба дурдонаҳои ҳикмат назар меафканам ва ман бо ҳар дуи ҳакамон изҳори ризоят мекунам. бисёр қаду қомати баланд ба тамоми оиномаву озмун ё ки ҳамун шартҳо ҷавобгӯ ва ман аз шумо як хоҳиш мекунам ки табассуми зебои ҳамешагиву доимии зебосанаме ки имрӯз дар ин минбари баланд шумо сазовор гаштед ҳифз кунед. 5 танга ман ба шумо тақдим мекунам. беҳтарин, бисёр хуб. ман агар хато накунам дар лоиҳаи навбатии зебосанам қад баландтарин бону ҳастанд ба фикрам 1 метру 85 сантиметр дар ҳақиқат ҳам гапатон рост аст. бале ва чун вақте ки рӯи саҳна омаданд нигоҳҳотон зебо буданд роҳгардиҳотон умуман буданатон зебо буд. ман дар симои шумо зебосанамро мебинам барои ҳамин ба шумо 5 танга. бисёр хуб, ман фикр мекунам ки ин имконияти олӣ аст, аммо худи ҳозир чӣ мешавад дар инҷо мо наметавонем кӯпароямед. шаҳрибонуи абдулло сара музофиршоева марҳамат. азбаски шумо дар телевизион кор мекунед, манам коргари телевизион будам, хеле серталаб будам. чеҳраи телевизионӣ доред шумо, хеле зебо ҳастед, лекин ҷуръат надоред. хеле худатонро хоксор вонамуд мекунед. ман мехоҳам ки духтараке ки масалан дар саҳна озод гардад ва маҳорати хуби актёрӣ дошта бошад, ҳолон ки шумо натоқед, баранда ҳастед. бе маҳорати актёрӣ ҳеҷ вақт пеш намеравед шумо. барои ҳамин 4 танга. бисёр хуб, харсанкои шумо. шаҳрибону хеле духтари ботамкин шудӣ будӣ ва боз ҳам зиёдтар шудӣ. имрӯз ман як духтара ки хеле ҷасур, хеле хушрӯ, хеле забондон, натоқи беҳтарин, аммо вале лекин шаҳриҷони азизам ин озмун аст, нороҳат намешавем ва 4 тангаи тилло барот тӯҳфа. ташаккури зиёд. медонед шахсе парвоз мекунад ки парвоз яъне баландӣ аст, парвоз орзу аст. дар давидан тамоми нерӯву қувваи худро сарф мекунад. чун устодон, ҳакамон, ҳайати эҷодии ташкилоту тадоруки барномаи зебосанам ба хусус дастарнакорони аслии ин барнома маркази ҷавоҳироти тоҷи кристал бисёр як барномаи хуберо созмон додаанд. шумо фақат ман мехоҳам ки хуб ба дарки фаҳм суханҳои моро гӯш кунед. вақте ки мегӯянд ки дар байни мардум мегӯянд ки шумо шаҳрбонуро дидед чӣ хел шеър қироат карданд, фақат ана ҳамин нуқтаро шумо таваҷҷӯҳ кунед ки аллакай мардум мегӯянд шумо зебосанамед, шумо муваффақу пирӯз ҳастед. барои ҳамин ман шуморо муборакбод мегӯям ва 5 танга ба шумо тақдим мекунам.
من فکر میکنم که اون ایرادهایی که اینجا نسبت شهربانو گرفتن در کسب این بعدی که انتخاب کردن، یعنی که رویگی در تلویزیون، این کار نهایت مشکل است، نهایت کاری سرطلب است که مثلا 8.5 میلیون یا زیاده از اون تو رو تماشا میکنن، میبینن، گوش میکنن و من در کاری این بعدش موفقیت میخواهم. 5 تنگه تقدیم میکنم و میگویم که برای چی؟ برای اون هنری قلمزنیت که این هنری خیلی مشکل و من نهایت مشکل است، پرمسئول است، نازکی های زیاد رو طلب میکند. انا به همین خاطر. بسیار خوب. برخیام مرچایوا و سارا مظفرشویوا، از شما خود حاضر خواهش میکنم که چند تنگه دیلا را نصیب میدونید با برخیام. متاسفم، لیکن وقتی که در بخش اول معرفی کردن و در نطقشون سر میگه رو من مشاهده کردم، در وقتی که روی صحنه بر آمدند و لباس اروپایی هم نشان دادن، خیلی سراسیمه قدم گذاشتن و 4 تنگه دیلا. تشکر زیاد میگیم برای سارا مظفرشویوا. مپکر یار و مرامت. برقیامو 4 تنگه دیلا. تشکر زیاد میگیم فخرالدین ملک. وقتی که برقیامو با لباسی اروپایی آمدن، من گمان کردم که عقیده بر نهاد من، بر افکار من ثابت شد که تاجیک، یعنی دختر تاجیک، زن تاجیک و نیروی تاجیک به هر کار توانمند است. چنون یک باوری و یک اعتماد داشتند که حتی به چشم من، به همون نظر من، به همون یک دید و نگاه من بسیار مثبت بودند. منم با کمال میل به شما 4 تنگه تقدیم میکنم. تشکر. دیخوی ناظر شما. من برای پخت و پزی برقیامو 5 تنگه تقدیم میکنم. برای اون که من فکر میکنم که برای هر یک بانوی تاجیک در زندگی این چیز نهایت مهم است. برابر اون که شما مثلا دانشجو هستید، آینده کارگر میشید، موقع خود رو در زندگی پیدا میکنید، ولی پزندگی رو، پخت و پز رو، دوزندگی رو هر یک زن باید که تواند. به همین خاطر به شما 5 تنگه تقدیم میکنم. 5 4 4 4. متشکر میگیم برای اعضای کمان برای باگذاری. نورسته کریمова، این یکی از اشتراکچیان بسیار فعال هستند و میبینیم که تا کدام اندازه اعضای کمان باگذاری میکنند و مساعدت میکنند به گذاشتن. نورسته مرا با صمیمیتش مفتون کرد. بسیار صمیمی، بسیار زنده در صحنه بودند. هر یک کارش، هر یک قدمش، همه بخش ها با خیلی خوب خودش را نشان داد. من برای نورسته 5. بهترین. بسیار خوب. تبسم خوش رو داری، خیلی جوان هستی، ولی نسبت زندگی و نسبت معاشرت کمی جدی تر باید باشی، چون آزمون این آزمون است، کمی جدیت رو طلب دارد و روشات میگویم که خنده های بیهوده در اینجا یعنی جا ندارد. بله، برای هوای برات 4 تنگه طلا. تشکر زیاد. فخرالدین ملک. در مورد صمیمیت های نورسته من میخواهم یک نقطه بیان داشته باشم. اگر هر کس مثل نورسته به عالم با یک اعتماد مثبت نگاه کند، عالم گلستان می شود و من برای شما 5 تنگه تقدیم میکنم. تشکر زیاد. بسیار خوب. و اکنون اگر سارا انیختر از دیلخوی ناظر شما 5 تنگه طلاتیان، این بسیار خوب میشد. من به نورسته 4 تنگه رو روان میکنم. 4 تنگه. تشکر زیاد میگیم. ولی خیلی که دیده ایستاده مالکه 4 5 4 5. این در عموم تنگه های طلایی نورسته 30 تنگه طلایی را تشکیل میدهد. خودی حاضر اکنون باگذاری میکنیم با سبینا ظهورова. مرحمت سارا مظفرشویوا. من روی راست میگویم که تمام طلباتی که برای زیبا صنم
лозим донанд. Агар шарту шароити озмун агар ба назар гирем, ман барои Сабрина 5 тангаи тилло тақдим мекунам. Сабрина ҷон, аз аввали озмун то ҳол бо омодагии ҷиддӣ ва дар ҳақиқат маълум аст ки хуб омодагӣ дидаӣ ва худ ҳам дар чандин озмунҳо иштирок кардагӣ ҳастӣ. Дар ин ҷода аз ин духтаракое ки дар саҳна ҳастанд, ту каме гӯям профессионал шудагӣ аллакай ва ин боиси хурсандӣ аст, боиси хушҳолӣ аст ва барот 5 тангаи тилло тақдим мекунам. аллакай 28 тангаи тилло шуд. маромад. дар мавриде ки шахс метавонад ҳамчун як индивид, ҳамчун фард улгуву намуна бошад, ин воқеан ҳам ифтихор аст. ва ман фақат як нуқтаи дигарро барои шумо мехоҳам иброз кунам ки тамоми ана ҳамин имкониятҳое ки шумо доред, бар дӯши шумо даҳчанд боз масъулият ҳам ҳаст. шумо як миллатеро муаррифӣ мекунед ки аллакай ин миллат дорои тамаддуну фарҳанги оламшумул аст. ман бо ифтихор ба шумо 5 танга тақдим мекунам. ташаккур зиёд. Сабрина як духтараки ниҳоят зебо ҳастанд, чеҳраи зебо доранд. либоси миллиро хеле хуб муаррифӣ карданд. барои шумо ниҳоят зебанда буд анамон либосе ки ба тан доштед ва либоси аврупоиро низ хеле хуб муаррифӣ кардед ва мо аз шумо ифтихор мекунем. ман фикр мекунам ки ҳамон дурдонаеро ки мо мекуфтем пайдо кардем дар симои шумо. ин ифтихори мо аст ва шумо мухлисони шумо метавонанд аз шумо ифтихор кунанд, зеро ки шумо имрӯз фикр мекунам ки арзандатарин бону дар нашри имрӯза ҳастед ва ман ба шумо 5 тангаро раво мебинам. муборак бошад. сипосибо паём мегӯем барои аъзои акамон. 4 то 5 20 тангаи тиллои дигар зам шуд. дар умум 38 тангаи тилло Сабрина Зуғурова, Навраста Каримова 30 тангаи тилло, Барқия Мамурчаева 30 тангаи тилло, Шарибонуи Абдулло 31 тангаи тилло ва иштирокчии мо аз шаҳри Хуҷанд Фарангиз Ҷураева 31 тангаи тилло. чӣ хеле ки маълум мешавад барои ҳар яки шумо тамошобинони азиз, муҳтарам аъзои акамон, ба даври финалӣ, даври асосии шоу-озмуни телевизионии Зебосанам 2019 2 нафар неву 3 нафар рохат ёфтанд. инҳо Фарангиз Ҷураева як қадам ба пеш, ҳамзамон иштирокчии навбатии мо Шаҳрибонуи Абдулло, қарсакҳои шумо ва аз ҳама нафари пешсаф ғолиби нашри ҳафтум марҳилаи дуюми мо Сабрина Зуғурова, қарсакҳои шумо. Загадывайте одно желание. Второе исполнит ювелирный центр «Таджик Кристалл». Только с 25 по 31 декабря при покупке украшений на сумму свыше 199 самани вы получите в подарок серебряную цепочку с кулоном, а при покупке свыше 1999 самани цепочку с кулоном из золота, которые идеально дополнят ваш великолепный образ. Пусть великолепие и роскоши будет в 2 раза больше. дӯстони азиз, инҷо расидем ба барномаи ниҳоии даври дуюми лоиҳаозмуни телевизионии Зебосанам 2019. тӯли ин муддате ки мо барномаро омода намудем ва пешкаши шумо гардонидем, танҳо 21 нафар иштирокчиён аз тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ба даври финалӣ рохат гирифтанд. воқеан агар нигоҳ кунем, муддати тӯлонӣ як омодагии калон буд, ҳайати эҷодии калон буд, сценарийнависон, коргардонҳо, операторон, нафароне ки декоратсия омода мекунанд, ба саҳна гузаронандаҳо, умуман як ҳайати эҷодии калон будем ки мо якумин барномаро ҳатто дар ёдам аст, вақте ки як автобуси калонам шудем, як ҷоя ҳама рафтем ба шаҳри Хуҷанд
сафари хотирмон ҳам бале буд. бале сафари хотирмон ҳам буд ва вақте ки нашри якумро сабт мекардем мо намедонистем ки ман як шакли барнома чӣ гуна мешавад. Ин ҳамаш душвор буд, вале нобаста аз ҳама душвориҳо бо меҳнат ба туфайли тамошобиноне ки ба мо бовар карданд ин барномаро на танҳо дар телевизион балки дар интернет ҳам бисёр аз назар гузаронданд. Ин барои мо чӣ дод? Ин барои мо пеш аз ҳама як мақом дод, як хосият дод, рӯҳбаланд кард ва мо кӯшиш кардем ки ин барнома тораф шавқовар шавад. Ва марҳилаи дуюмро вақте ки оғоз кардем, аллакай боз ҳам бахшҳо шуданд, боз ҳам душвориҳо барои иштирокчиён зиёд шуд ва барои ҳамагон фаҳмо шуд ки зебосанам ба ғайр аз оне ки бояд зебо бошад, шеър хонда тавонад, нутқи бурро дошта бошад, вай пеш аз ҳама чӣ хеле ки бале мегӯӣ, нотарс бошад, пухта тавонад, духта тавонад ва ҳозирҷавоб бошад. Ва марҳилаи дуюм фикр мекунам ки бисёри иштирокчиёни моро ба таври дигар аз паҳлӯи дигар паҳлӯи онҳоро ба тамошобинони мо низ нишон дод ва танҳо беҳтаринҳо, танҳо нафароне ки пурқувват буданд ва тавонистанд ки дар марҳилаи дуюм худро ба пуррагӣ нишон диҳанд, ба даври асосӣ, даври финалии шовозмунӣ бошукӯҳтарини ҷумҳурии Тоҷикистон Зебосанам 2019 рохат ёфтанд. Чӣ хеле ки шумо медонед, кастинг тур, яъне ки марҳилаи якум дар вилояти Суғд буд, вилояти Хатлон буд, вилояти Мухтори Гӯистони Бадахшон буд, ноҳияҳои тобеи Марказ, пойтахти азизи мо шаҳри Душанбе ва акнун бошад аз мобайни ҳамаи минтақаҳо танҳо беҳтаринҳо ба марҳилаи дуюм гузаштанд. Акнун аз марҳилаи дуюм аз мобайни нигоҳ кун тақрибан 1000 иштирокчӣ танҳо 21 нафар ба даври асосӣ, даври финалии шовозмуни телевизионии Зебосанам рохат ёфтанду халос. Ман барои ту як савол дорам, Шабнам. Марҳилаи дуюм бениҳоят чӣ хеле вазнин гузашт. Чӣ фикр дорӣ? Марҳилаи асосӣ чӣ гуна мегузарад? намедонам, шояд аз фикр мекунам ки аз даври дуюм дида хеле аз иштирокчиён маҳорати зиёдро талаб менамояд. хуб, дар даври дуюм буданд иштирокчионе ки мехостанд ба даври дигар, яъне ба даври финалӣ рохат гиранд, вале мутаассифона тангаҳои тиллои онҳо камӣ кард ва намедонам барои он иштирокчиён махсусан 21 нафаре ки ба даври финалӣ рохат гирифтанд чӣ гуна мегузашта бошад барнома, яъне рақобат боз ҳам шадидтар мегардад. дар ҳақиқат ҳам ин буд ҷамъбасти марҳилаи дуюми шовозмуни телевизионии Зебосанам 2019. мо равиёни ин барнома Шабнам Абдуллозода, як қарсак ва ҳамзамон Мубориз Усмонов, як қарсаки баланд. сипосиб мегӯям барои ҳар яки шумо. Во мехӯрем рӯзҳои наздик дар марҳилаи асосӣ, зеро ки дар марҳилаи асосӣ наворҳои махсус оиди ҳар як иштирокчӣ омода мегардад ки мо оиди фаъолият, оиди ҳаёт, оиди наздикон, оиди волидайнашон тайёр мекунем ва умуман нишон медиҳем ки чӣ гуна Зебосанами тоҷик зиндагӣ мекунад, таҳсил мекунад, чӣ гуна хоби дорад ва умуман як рӯзи Зебосанами тоҷики ба марҳилаи асосӣ рохат ёфтаанд чӣ гуна аст. яъне гуфтам ба мавриде аст ки барнома боз ҳам ҷолибу рангорангтар мегардад. дар ҳақиқатам ва тариқи овоздиҳӣ то моҳи март, яъне ки пеш аз иди бузурги тоҷикон Наврӯз, Зебосанами Тоҷикистон муайян хоҳад шуд. барои ҳар яки шумо саодатмандӣ хоҳон ҳастам. соли наватон сидқан муборак бошад. доимо табассум кунед ва пайваста тамошо кунед барномаи Зебосанамро то барномаҳои нав, то соли дигар. хайр! Зебосанам 2019!